ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Суроб Шоҳ Давлатзода ва Соро Холиқназарова. Салом. имрӯз боздидии кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд идома ёфт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи бофандаи шаҳри Хуҷанд кӯдакистони меҳросоро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар кӯдакистони хусусии меҳросо кӯдакони ятиму бепарастор ройгон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи бофандаи шаҳри Хуҷанд кӯдакистони меҳросоро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ин муассисаи то мактабӣ, ки барои 200 нафар кӯдаки ятиму бепарастор пешбинӣ шудааст, дар асоси дастуру супориш ва ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори 30-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ бунёд гардааст. Хуш омадед бобоҷон ба олами кӯдакон. ғамхӯри мо кӯдакон ин шумоед бобоҷон. ояндаи миллат гуфти дар дастатон. шодона имрӯз моям гӯрамад бобоҷон. гумон набаред ки мо хурд ҳастем. бинед бобоҷон унарвад ҳастем. бошад ватан гулистон ҳамгӯшану гулафшон. мо ифтихор дорем бо шумое бобоҷон. 30 солаги ҷашн муборак бобоҷони азиз. корҳои сохтмонии моҳи сентябри соли 2020 оғоз гардида, дар муҳлати пешбинишуда бо сифати баланд ба анҷом расонда шуд. пудрачии иншоот ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди эҷод 2013 мебошад. ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар кӯдакистони хусусии меҳросо кӯдакони ятиму бепарастор ройгон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. сарпарастии ин кӯдакистонро муассисони ширкати Таҷпроф ба зимма гирифтаанд. имрӯз дар партави дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муассисаи томактабии меҳросо барои кӯдакони ятиму бепарастор бунёд гардида ба истифода дода шуд. дар кӯдакистон таълиму тарбияи кӯдакон ба талаботи замони муосир мутобиқ ва пурра ройгон ба роҳ монда шудааст.
کودکستان مهراسا از 7 گروه تالار ورزشی موسیقی، آشخانه، ایوانچه های تابستانه و یک چند انشاءات های یاری رسان عبارت بوده در یک وقت 200 نفر کودکان یتیم و بی‌پرستار را به تعلیم و تربیه فرا میگیرد. باعث خوشنودی است که کودکستان مهراسا در عرفه جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان مورد استفاده قرار گرفت که این همه به شرافت تنجی و آسایشتگی تاجیکستان عزیزمان و تلاش و زحمت های پیشوای ملت امامعلی رحمان می باشد. مساحت عمومی انشاءات 1700 متر مربع را تشکیل داده از 7 اتاق جای خواب برای کودکان، 7 حجره برای تعلیم و تربیه، حجره کاری ماموریت و طبیبان، آشخانه و تالار برای مشغولیت‌های موسیقی عبارت می باشد. برای استراحت و فراغت و سالمگردانی کودکان در صحن بینا 7 ایوانچه تابستانه و 2 میدانچه بازی برای تربیت گیرندگان با تمام شرایط بنیاد کرده شده است. در عموم این مؤسسه تا مکتبی با تمام شرایط ضروری ساخته شده. بعد این مورد استفاده قرار گرفتن آن 20 نفر با جای کار تامین شدند. در دوره صاحب استقلالی تاجیکستان عزیز تمام ساحه ها از جمله ساحه معارف تحت سیاست خردمندانه و صلح‌پرورانه اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان روش یافته ایستادند. در این دوره با هدایت و غمخواری های سروری دولت مؤسسه های زمانوی تا مکتبی ساخته به استفاده داده شده ایستادند که برای تربیه ارزنده نسل نورس مساعدت می نمایند. سروری دولت در برآمدهایشان چنین قید نمودند: اگر خواهید که جمعیت سالم بنیاد نماییم، ما باید فرزند سالم، خوش اخلاق و با معرفت را به وایه رسانیم. در این ردیف قید نمودن به مورد است که یتیمان و بی‌پرستاران تحت حمایه و دستگیری به واسطه سروری دولت قرار دارند. امروز ما در افتتاح باز یک مؤسسه زمانوی و معاصر با نام مهراسا قرار داریم. از فرصت مناسب استفاده نموده به پیشوای ملت از نام تربیت گیرندگان و کارمندان مؤسسه اظهار سپاس می نماییم. ضمن شناسایی با شرایط تعلیم و تربیت در کودکستان نوبنیاد، پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از اقدام نجیب صاحبکاران خوش استقبال نموده آن را نمونه عالی وطنداری و رسالت خوب انسان دوستی دانستند. بنیاد چنین انشاءات نوی ساحه معارف را سرور دولت به کودکان خوش‌طالع محله بافنده شهر خوجند تحفه ارزنده در جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان معنی داد نمودند.
تاجیکستان جان شیرین ترم تاجیکستان و جهان و دلبرم مثل طفل دست می‌دارم تو را از تو آید به شیرین مادرم. در دایره سیاست معارف پرورانه پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان در ولایت سوخت بر رشد ساحه معارف توجه خاصه روانه شده با بنیاد و با استفاده دادن مؤسسات تا مکتبی کودکان به تعلیم و تربیت فرا گرفته می شوند. عین زمان در ولایت سوخت 280 مؤسسه تا مکتبی موجود است که از این 48 تای آن به شهر خوجند راست می آید. در همه کودکستان های ولایت سوخت نزدیک 45,000 نفر کودک به تعلیم فرا گرفته شدند. در مقایسه با همین دوره سال گذشته تعداد کودکستان در ولایت سوخت 8 عدد زیاد گرده است. تاجیکستان را به جان سر به سر من گل کنانم مثل دین از سینگین بر کفی دستم نهانم صاحب استقلال صاحب اقبال خوشدل و خوشا فرد نکفا تاجیکستان ای مکانی نازنین بس مقدس جای هستی در زمین ای بهشتی دنیا کشورم هست مهرم مثل مهری مادرم چون نشان از عالمی سارم هم صفای و هم جان منی خاک پای تاجیکستان عطر بس خاک پای تاجیکستان گنج خیز. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در سحن کودکستان نوبنیاد با کارمندان ساحه معارف صحبت نمودند. آنها را وظیفه‌دار نمودند که در سمت بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم، تربیت دوسترویکان در روحیه وطندوستی و افتخار ملی مسئولیت دوچند حس نمایند. همزمان سفارش داده شد که در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت به مسئله بنیاد کودکستان‌های نو و زمانوی و بهتر نمودن شرایط تعلیم و تربیت توجه بیشتر روانه کرده شود. صبح امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در خیابان اسماعیل سامانی شهر خوجند در مانگاه بچگانه استوماتولوژی شهری را مورد استفاده قرار دادند. بعد مورد استفاده قرار گرفتن بینای نوی درمانگاه شرایط کار دکتران دندان بهتر و صفت خدمترسانی بلند برداشته می شود. زیرا در اینجا برای معالجه دندان، کندن و شینانیدن، گرفتن قالب و دیگر راه‌های پیشگیری بیمارشوی دندان شرایط خوب فراهم گردیده است. تفصیلات در این خصوص. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در خیابان اسماعیل سامانی شهر خوجند در مانگاه بچگانه استوماتولوژی شهری را مورد استفاده قرار دادند. ضمن بازدید و شناسایی با شرایط خدمترسانی طبی به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که در مانگاه بچگانه استوماتولوژی شهری از 16 اتاق کاری دکتران دندان عبارت بوده با معاصرترین تجهیزات طبی مجهز می باشد. شکرانه زمان استقلالیت و دستگیری‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که امروز در تمام ساحه‌ها از جمله ساحه تندرستی بسیار پیشروی‌ها دیده می شود. در مانگاه استوماتولوژی بچگانه شهر خوجند چندین سالها بود که در یک حالت ناخولی بود. بناهایی که ما کار و فعالیت می‌کردیم برای ما مساعد نبود. این در مقیاس ولایت سوخت یگانه می باشد، چون که در دیگر ناحیه‌ها این خیلی در مانگاهی که متمرکز، یعنی که همه متخصصان در یک جا جمع شدن، دستگاه‌ها همش زمانوی نیست. مساحت عمومی در مانگاه 370 متر مربع را تشکیل داده در آن 60 نفر با جای کار تامین شدند. در مانگاه استوماتولوژی بچگانه شهری شهر خوجند در گذشته در یک بینای ناموافق جایگیر بود. با سبب نامناسب بودن شرایط کاری، قبول بیماران محدود و روند معالجه آنها طول میکشید. بعد مورد استفاده قرار گرفتن بینای نوی در مانگاه شرایط کار دکتران دندان بهتر و صفت خدمترسانی بلند برداشته می شود. زیرا در اینجا برای معالجه دندان، کندن و شینانیدن، گرفتن قالب و دیگر راه‌های پیشگیری بیمارشوی دندان شرایط خوب فراهم گردیده است. سال 2020 به حیث طبیب استوماتولوژ به کار آغاز نمودم. من حالا باشد با دستگیری پیشوای ملت اساسگزاری صلح و وحدت ملی محترم امامعلی رحمان من مقدار شرایط فراهم آورده که کار و فعالیت برده ایستاده‌ایم. با دستگیری پیشوای ملت محترم دخترکا از شهر و دهات از اینکه کوتا تشکیل کرده که خوانده ایستاده، صاحب معلومات گشته، صاحب جاهای کاری گشته، من زندگی را پیش برده ایستاده‌ایم.
президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ёдоварӣ аз таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба соҳаи тандурустӣ таъкид намуданд, ки ба саломатии мардум таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. саломатии миллат сарвати бебаҳо буда пойдории давлат аз солимии ҷомеа вобастагӣ дорад. дар ин замина супориш дода шуд, ки дар баробари бунёди иншооти соҳа ба масъалаи ворид намудани таҷҳизоти муосири тиббӣ, баланд бардоштани маҳорату малакаи касбии табибон ва истифодаи таҷрибаҳои пешрафта дар соҳаи тандурустӣ диққати хоса равона карда шавад. ҳамчун волидайн бисёр ҳам хурсанд ҳастам, ки анамехи дармонгоҳи замонавӣ барои бачагони мо ташкил карда шуд. мо бисёр ҳам хурсанд ҳастем, ки дур аз хона нарафта лозим шавад омада муроҷиат карда фарзандони худро табобат карда метавонем. бо дастгирӣ ва ғамхориҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар вилояти Суғд 316 иншооти соҳаи тандурустӣ барои 3100 кат сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки ин иқдом дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ таъсири худро гузошт. дар ин ҳуҷрае ки мо қарор дорем, ҳуҷраи ҷарроҳӣ мебошад. дар ин ҷо на танҳо кандани дандонҳои кӯдакон, балки бемороне ҳастанд, ки кӯдаконе ҳастанд, ки бемории рӯҳӣ доранд, касалиҳои маъюби модарзодӣ, касалиҳои асаб доранд. дар ин ҷо бо воситаи беюскини умумӣ, яъне наркоз, муоина ва муолиҷа мекунем. шукронаи даврони истиқлолият, ки мо бо тамоми таҷҳизотҳои пешрафтаи ҷаҳон фаъолияти худро ба пеш мебарем. мавриди зикр аст, ки дар доираи корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ ба муносибати ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар вилояти Суғд бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ, сохтмон ва таъмиру навсозии 508 иншооти соҳаи тандурустӣ, аз ҷумла 77 беморхона, 123 бунгоҳи саломатӣ, 89 маркази саломатӣ, 21 таваллудхона, ҳудуди 100 ҳуҷраи хатна ва 100 дорухона дар назар дошта шудааст. соли 93 боз фаъолияти худро ҳамчун табиб сар кардам баъди хатми донишгоҳи тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон. шукронаи истиқлолият мекунем, ки дар ҳамин замонҳои осоишта зиндагӣ мекунем. бо дастгирии асосгузори сулҳ ваҳдат муҳтарам ҷаноби олии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, дастгирии он ҳаст, ки мо ин рӯзҳо мана ба бинои нав таъмин гаштем, ки ин дармонгоҳи нав бо технологияи муосир таҷҳизонида шудааст. қариб ки 70% кормандони мо занҳо мебошанд ва мо духтурон кӯшиш ба хайр медиҳем, ки барои халқи худ, барои кӯдакони мана вилоят хизмати худро расонем. дар давоми солҳои 2018-2020 ва 6 моҳи сипаригаштаи соли 2021 корҳои сохтмонӣ ва таъмиру навсозӣ дар 431 иншоот ба анҷом расидааст, ки ин нишондод иҷроиши 85% нақшаро ташкил медиҳад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд корхонаи нави ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Textile Impex-ро мавриди истифода қарор доданд. таҷҳизоти корхонаи саноатӣ истеҳсоли Федератсияи Русия ва самти асосии фаъолияти коргоҳ истеҳсоли матои бахмал мебошад. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. 3 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд корхонаи нави ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Textile Impex-ро мавриди истифода қарор доданд. муассисони корхона соҳибкорони ватанӣ Замира Раҷабова ва Юсуфбек Раҷабов мебошанд. масоати умумии коргоҳи истеҳсолии мазкур наздики 1 гектар буда дар он биноҳои сехи истеҳсолӣ ва маъмурӣ бунёд шудааст. ҳангоми азнавсозии корхона тамоми биноҳои он бо истифода аз масолиҳи сохтмонии аълосифати ватанӣ ва ҷалби сохтмончиёни бо таҷрибаи маҳаллӣ бо тарҳи муосиру замонавӣ таъмиру таҷдид карда шуд. таҷҳизоти истеҳсолии корхонаи саноатӣ истеҳсоли Федератсияи Русия ва фаъолияти асосии коргоҳ истеҳсоли матои бахмал мебошад. коргоҳ дар як шабонарӯз, ки ба 3 баст тақсим карда шудааст, 120 метри мураббаъ матои бахмал истеҳсол мекунад. баъди ба истифода додани коргоҳ наздики 40 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор ва маоши хуб гардид. мо тасмим гирифтем, ки бо ҳамин соли сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва бахшида ба 30-солагии давлати соҳибистиқлоламон ҳамин корхонаро ташкил кунем ва бо ёрдами ҷаноби олӣ мо
ҳаракат кардем ки ҳамин корхонаи ташкил карда маҳсулоте ки ворид ивазкунанда мебошад дар оянда дар ватани худамо ҳамин ташкил дода истода маҳсулотҳое ки ворид мешаванд аз дигар давлат ҳамин маҳсулотро мо иваз кунем ва айни замон мо дар дохили бозори худамон ҳамин маҳсулоти худамон фурӯхта истодаем ва мехоҳем дар оянда бозорҳои Қазоқистон, Қирғизистон ва Федератсияи Россию давлатҳои наздики ҳамсояба ҳамина содирот кунем дар оянда. Айни замон мо дар корхонаи мо қариб 40 нафар коргар кор мекунанд ва мо мехоҳем ки дар оянда ҳамин миқдорро бо зиёдтар кунем. Боз технологияи навтарин ҷорӣ карда истода мехоҳем бо сифати маҳсулоти худамонро баландтар кунем ва рақобатпазир бошем дар бозори ҷаҳонӣ ҳам. дар оянда таҷдид ва аздавсозии бинои сехи истеҳсоли иловагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди текстил импекс ва васлу насб намудани таҷҳизоти бофандагӣ имкон фароҳам меорад ки боз 15 ҷойи кори дигар ташкил шавад. ҳамзамон истеҳсоли матои бахмал боз ба андозаи 60 метри мураббаъ зиёд ва иқтидори коргоҳ дар як шабонарӯз ба 180 метри мураббаъ баробар карда мешавад. соҳибкорони ватанӣ иқдом гирифтанд ки бо фаъолияти пурсамари истеҳсолӣ дар самти таъмини бозорҳои дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ саҳми арзанда гузоранд. барои ин иқдому ташаббусҳои арзанда ва бунёди корхонаи нав президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо фаъолияти коргоҳ ба соҳибкорони ватандӯст баҳои баланд доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар деҳоти Ғозиён, минтақаи рӯхаки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Паррандапарвар 2017-ро мавриди истифода қарор доданд. гузориш дар ин бора. 3 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар деҳоти Ғозиён, минтақаи рӯхаки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Паррандапарвар 2017-ро мавриди истифода қарор доданд. корхонаи паррандапарварӣ аз тарафи соҳибкори ватанӣ Темур Мамедов дар доираи татбиқи ҳадафҳои стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат бунёд шудааст. айни ҳол дар корхона парвариши 578 000 мурғ ба роҳ монда шуда, роҳбарияти коргоҳ ният доранд то охири сол саршумори онро ба 750 000 сар расонанд. аз шумораи умумии паррандаҳо 475 000 сар мурғ тухмдиҳанда мебошад. дар як рӯз дар корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Паррандапарвар 2017 350 000 дона тухм истеҳсол мешавад ва дар як сол бошад ин рақам 126 миллион донаро ташкил медиҳад. баъди ба истифода додани коргоҳ дар ин ҷо 40 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. мо соҳибкорон, махсусан соҳибкороне ки дар самти паррандапарварӣ кору фаъолият дорем, аз дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле миннатдор ҳастем, зеро дастгириҳои давлатии соҳибкорони истеҳсолӣ пешниҳоду татбиқи як қатор имтиёзу сабукиҳо буд ки соҳаи паррандапарварӣ ва мурғпарварӣ рушд карда ҳавасмандии мо соҳибкорон баҳри таъсиси корандозии чунин корхонаҳо зиёд мешавад. ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ба истифода дода шудани ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Паррандапарвар тӯҳфаи арзандаи ҷаноби олӣ ба мо аҳли кормандон аст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Паррандапарвар дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо мақсади истеҳсоли маҳсулоти парранда тухм ташкил карда шуда имконият дорад бозори истеҳсолиро бо ин навъ маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ таъмин намояд. афзоиш ёфтани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти парранда аз роҳу омилҳои мусоидат ва таъмини ҳадафи амнияти озуқаворӣ буда ин имконият медиҳад ки арзиши аслии маҳсулоти тухмӣ поён равад.
парвариши мутобиқ ба технологияҳо дар таҷҳизоту дастгоҳи муосири технологӣ ба роҳ монда шуда таҷҳизоти технологӣ аз мамлакатҳои аврупо аз ҷумла олмон ворид карда шуда раванди нигоҳубин ва парвариш ба таври автоматӣ амалӣ мегардад. имрӯз мо аҳли кормандон аз дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон хеле сарфарозу рӯҳбаланд ҳастем ва кӯшиш мекунем ки мин баъд доираи истеҳсолиро васеъ намуда ҳаҷми истеҳсолро афзоиш диҳем. масоҳати умумии коргоҳ 3.5 гектарро ташкил дода барои парвариши мурғ дар ин ҷо тамоми шароит аз ҷумла хӯрокаи парранда ва дигар иншооти зарурии соҳа муҳайё карда шудааст. ҳадафи асосии ҳукумати мамлакат ва сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз бунёди корхонаҳои саноатии истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, истеҳсоли маҳсулоти ба бозорҳои ҷаҳон рақобатпазир, ивазкунандаи воридот, таъмини пурраи бозорҳои дохилӣ, афзоиши содирот ба хориҷи мамлакат, ба даст овардани даромади софи иқтисодӣ ва дар ниҳоят беҳдошти сатҳу сифати зиндагии шаҳрвандони мамлакат мебошад. ин талошҳоу тадбирҳои роҳбарати давлату ҳукумати мамлакат аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ ҷонибдорӣ ва ҳамдастии амиқ пайдо менамояд. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ соҳибкорону тоҷирони кишвар бо истифода аз тамоми имтиёзҳо ва дастгирии соҳибкории хурду миёна бо бунёди садҳо коргоҳу корхонаҳои хурду бузург дар пешрафти иқтисодиву иҷтимоии мамлакат саҳми босазо мегузоранд. баъди ифтитоҳи корхонаи паррандапарварӣ ва шиносоӣ бо шароити кор дар ин коргоҳи саноатӣ, президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба иқдоми соҳибкорон ҷиҳати обод кардани якгӯшаи диёр, пуштибонии сиёсати созандаи ҳукумати кишвар ба ташаббуси соҳибкорон баҳои арзанда дода, онҳоро ба фаъолияти пурсамар ҳидоят карданд. бо боварӣ гуфтан мумкин аст ки бо боловардоштани иқтидори истеҳсолии корхонаҳои мурғпарварӣ оид ба истеҳсоли гӯшти мурғ ва тухм, ояндаи наздик талаботи ҷумҳурӣ бо ин маҳсулот пурра таъмин гардида, содироти гӯшти мурғ ва тухм ба хориҷи мамлакат ба роҳ монда мешавад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар шаҳри бӯстон корхонаи паррандапарварӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғд саноат паррандаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. барои парвариши парранда 4 сех бунёд гардида ғунҷоиши ҳар яки он аз 60 то 80 ҳазор сар чӯҷаро дар бар мегирад. тафсилот дар ин хусус. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар шаҳри бӯстон корхонаи паррандапарварӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғд саноат паррандаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. қобили зикр аст ки ин аввалин корхонаи шаҳри бӯстон аст ки самти фаъолияташ ба паррандапарварӣ ва истеҳсоли гӯшти мурғ равона шудааст. ташкили чунин корхона дар шаҳри саноатӣ пеш аз ҳама таъмини бозори истеъмолӣ бо гӯшт ва истифодаи иқтидорҳои мавҷудаи соҳаи саноат маънӣ дод карда мешавад. ба президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маълумот доданд ки барои бунёди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғд саноат парранда аз соли 2019 асос гузошта шуда масоҳати умумии корхона 1.3 гектарро ташкил медиҳад. барои парвариши парранда 4 сех бунёд гардида ғунҷоиши ҳар яки он аз 60 то 80 ҳазор сар чӯҷаро дар бар мегирад. чӯҷаҳое ки дар ҷамъият парвариш меёбанд нави бройлерӣ гӯштӣ мебошанд. корхона иқтидор дорад дар як сол 1200 тонна гӯшти мурғ истеҳсол намояд. зимни бозиди сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғд саноат парранда изҳор доштанд ки дар доираи эълон гардидани саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ корхонаи паррандапарварӣ таъсис дода шуда таҷҳизоту техникаҳои зарурӣ аз ҷумҳурии мардуми чин ворид шудааст. дар саҳни корхонаи навбунёд намоиши маҳсулоти истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди суғд саноат парранда ташкил гардида маҳсулоти парҳезӣ бо навъу намудҳои гуногуни бастабандӣ ба намоиш гузошта шуд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон супориш доданд ки дар оянда саршумори парранда зиёд ва иқтидори истеҳсолӣ афзун карда шавад. шаҳри бӯстони вилояти суғд шаҳри саноатӣ ба шумор меравад. дар ин шаҳр 37 адад корхонаи хурду бузурги саноатӣ фаъолият дошта дар нимсолаи аввали соли 2021 бо дар назардошти хизматрасониҳои пулакӣ об ва бахши хусусӣ ба маблағи зиёда аз 274 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардид ки дар қиёс бо ҳамин давраи соли 2020 1 миллион 913 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. айни замон дар корхонаҳои саноатии шаҳр бештар аз 1400 нафар бо ҷои корӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. дар асоси дастури супоришҳои
пешвои муаззими миллат муҳтарам эмомали раҳмон, саноатчиёни шаҳри Бӯстон тасмим гирифтанд ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд корхонаҳои дигар истифода дода шавад. таъсиси корхонаҳои нав ба мо чунин имкон медиҳанд ки дар самти саноатикунонии мамлакат яъне ки ҳадафи чоруми миллӣ самгузор бошем. با بنیاد کارخانه پرنده‌پروری جمعیت دارای مسئولیت محدود ساخت صنعت پرنده 25 نفر صاحب جای کار شدند. جمعیت در نقشه دارد که در اساس سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در آینده نزدیک سمت فعالیتش را وسیع و جایهای نو کاری را تشکیل نماید. گنجایش سیاهای پرورش تا 80,000 سر پرنده را در بر میگیرد. ساختمان بناها با مصالح ساختمانی بلند صفت و تجهیزات معاصر که دارای سیستم автоматик кунондаи иқлим ва парвариш мебошад ба роҳ монда шудааст. ин ба мо имконият медиҳад истеҳсоли маҳсулоти воридот ивазкунандаро ба роҳ монда талаботи аҳолиро бо маҳсулоти ватании сифатан баланд таъмин гардонем. маҳсулоти ширкати байзо айни ҳол аз тарафи мизоҷон эътироф гардидааст. мо минбаъд ҳаракат мекунем ки навъҳои нави маҳсулотро бо сифати баланд ба мизоҷон пешкаш намоем. мо ҷавонон хурсандем ки чунин корхонаҳо ба истифода дода мешавад. мо дар ватани худ соҳиби ҷои корӣ мебошем. шароитҳо хуб аст. то 2000 сомонӣ маош мегирем. پرنده‌پروری یکی از ساحه‌های مهم و عین زمان افضلیت‌ناک کشاورزی است که رشد این بخش اقتصادی ملی از عامل‌های زیاد کردن حجم استحصال محصولات کارکرد از جمله تخم و گوشت پرهیزی و تامین بازار استعمالی با محصولات وطنی به حساب می‌رود. در اساس دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت تصمیم گرفتیم و در مدت یک سال من خودتون چه شاهد هستید فرمای ناوی معاصر رو ساخته به استفاده دادیم و خوشبختانه با اشتراک خود جناب عالی محترم امامعلی رحمان کار رو آغاز کردیم و افتتاح شد. من برای خودم درک کردم که مقصد اساسی امتیازهایی که برای پرنده پروران داده شد تامین نمودن اهالی با محصولات صفتاً بلند و دسترس روانه گشته است. در زمان صاحب استقلالی در دایره دستور سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ساحه مذکور رشد کرده عین زمان در حدود ولایت صاحب کاران وطنی با استفاده از امکانات و شرایط‌های فراهم آورده حکومت جمهوری تاجیکستان و آزاد نمودن فابریکه‌های پرنده‌پروری از یکچند نمود پرداخت انداز بیش از 125 فابریکه پرنده‌پروری با استفاده از تکنولوژی معاصر بنیاد نمودند. رشد ساحه پرنده‌پروری بعد به واسطه دستگیری‌های پیشوای ملت که ساحه از انداز از تمام اندازه و باج گمرکی آزاد گردید. صاحبکارای وطنی برای اشتراک در هدف چهارم صنعتی جمهوری برای رشد ساحه پرنده‌پروری را بلند برداشتن و تامین امنیت و ذخایر مملکت کوشش به خرج داده ایستادند. امروز در ولایت سوخت برای اجرایش برنامه رشد ساحه پرنده‌پروری و تامینات و ذخایر مملکت بسیار کارخانه‌های ساخته و استفاده داده شد که امروز اساسی بعضی استحصال تخم پرنده که در تمام منطقه جمهوری امروز چشم رس می باشد این از ولایت سوق می باشد و استحصال گوشت پرنده هم به شهر دوشنبه و دیگر منطقه های جمهوری از ولایت سوق روانه کرده شده است. ما باوری داریم که امروز قریب زیاده از 60% بازار داخلی را ولایت سوق تامین کرده است و 40% دیگر همین طور نایای تابع جمهوری و ولایت خطران که در نایای تابع جمهوری هم صاحبکارا کارخانه پرنده‌پروری رو بسیار زیاده از 50 تا به استفاده دادن و در ولایت خطران هم که امروز در قریب که همه نایه‌ها 1 تا 2 تا کارخانه پرنده‌پروری برای استحصال گوشت پرنده و تخم پرنده امروز فعالیت کردند. از زمین ما گفته بتونیم که امروز ما بازار داخلی خود را به قدر امکان با تخم و گوشت پرنده تامین کرده ایستیم و در سالهای نزدیک تا سال 2022 ما تمام جمهوری را
با گوشت و تخم پرنده تامین میکنیم. این تشبوس امکان فراهم آورد که طلبات داخلی پورا با گوشت پرهیزی و تخم پرنده قانع کرده شود و در سمت تامین امنیت عضوقواری سهم گذاشته شود. طبق معلومات آماری به 1 ایول سال 2021 استحصال گوشت پرنده 7759 دانه و تخم مرغ 285 میلیون و 745 هزار دانه را در همه شکل‌های خواجگیداری تشکیل می‌دهد. در دایره سفری کاری اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت سلسله انشاءات تعیینات گوناگون مورد بهره برداری عموم قرار داده شد. همکسبان ما در همین باره اطلاع بیشتر دارند. در دایره سفری کاری اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت بینای نوی بخش حفظ محیط زیست در شهر بوستان با اشتراک رئیس کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بهادر شیرالی زاده و رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده مورد استفاده قرار داده شد. بینای حفظ محیط زیست با طرح معاصر و صنعتی بلندی معماری ساخته شده. تحفه ارزنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به استقبال جشن پرافتخار ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی برای کارمندان و متخصصان ساحه می باشد. بنا از 3 آشیانه با اتاقهای کاری، مجلسگاه با زیاد از 50 جای نشست، کتابخانه، مهمانخانه، بایگانی، اتاق تجهیزات نظارتی تحلیلی عبارت می باشد. بنیادی بینای نو از جمله مجموعه تدبیرها آید به فراهمسازی شرایط معاصر برای کار و فعالیت کارمندان ساحه است. عملی شوی چنین تدبیرهای بنیادکارانه به افتخار جشن بزرگ تاریخی و ملی 30مین سالگرد استقلالیت دولتی امکانیت می‌دهد که کارمندان و متخصصان حفظ محیط زیست با استفاده از شرایط‌های معاصر در تطبیق هدف‌های سازنده حکومت جمهوری، سیاست اکولوژی، برنامه دولتی مجموعی رشد تربیت و معرفت اکولوژی اهالی جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2021-2025 سهم نظررس گذارند. بینای نوی حفظ محیط زیست در برابر این همچون مرکزی تعلیمی و بازآموزی برای کارمندان این مقامات خدمت رسانیده برای برگزار نمودن چاره‌بینی‌های گوناگون اکولوژی موافق است. همزمان در همکاری با مؤسسه‌های تعلیمی و تعلیمی عالی در نقشه است که با استفاده از چنین امکانات و شرایط‌ها محفل و اکوکلوب‌ها برگزار کرده شود. برای کارمندان، برای متخصصان البته این بیناهای نو و تجهیزاندن آن با تجهیزات‌های حاضر زمان خیلی و خیلی تحفه ارزنده می باشد و من بعد برای فعالیت پرثمر و پرزور نمودن نظارت دولتی سهم ارزنده خود را می‌گذارد. مورد ذکر است که کارهای ساختمانی در انشاءات مذکور سال 2020 آغاز یافته. فرمایشگر کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان می باشد. آن از جانب ساختمانچیان در مهلت پیش بینی گشته با صفت بلند به استفاده داده شد. ما ساختمانچیان شرکت ساختمانی سودا و ساختمان بینای حفظ محیط زیست در شهر بوستان در مدت کوتاه با معیارهای استانداردی جوابگو به استفاده داده شد. در این بنا زیاد از 70 نفر استایان کار کردند. همه مورد مهنت آنها پرداخت کرده شد. در ساختمان بنا اساساً از محصولات وطنی استفاده برده شده است. ضمن شناسایی به صفت کارهای انجام یافته بهای خوب داده شده جهت رشد تدبیرهای ترغیباتی در بین اهالی برای تازگی محیط اطراف و حفظ عالم نباتات و حیوانات نادر تاجیکستان به مسئولان دستور و توصیه ها داده شد. کارمندان و متخصصان شعبه و بخش‌های حفظ محیط زیست ولایت سوخت منتظم با برگزار نمودن چاره‌بینی‌های گوناگون چون تازگی ساحل، محل، هوای تازه و غیره بهره بلند برداشتن معرفت اکولوژی شهروندان در ضمیر نورسان و جوانان تربیت نمودن دوست داشتن طبیعت زیبای تاجیکستان، عالم نباتات و حیوانات، حفظ آنها و عملی سازی هدف‌های 10 ساله بین‌المللی آب برای رشد استوار سهم ارزنده می‌گذارند. شعبه نظارت تحلیلی ما که با تجهیزات‌های زمانوی حاضر زمان تجهیزانیده شد، مثلا گنگ 4 که بی‌واسطه هوای اتمسفر از روی 24 جزئیات چنگ، دودناکی، میس، روح، یک چند نمود فنول، چنگ پخته، چنگ‌های سمنت، همه آنها رو
چه میکنیم که این برای بهبودی محیط زیست، برای تازگی هوای اتمسفر ما با همین تجهیزات های زمانوی استفاده میبریم. کارمندان بخش محیط زیست در شهر بوستون عزم دارند با استفاده از دستگیری های دولتی منبع نیز بهره تامین حفظ محیط زیست سلسله چاره‌بینی ها را عملی نموده مورد افزایش دادن ذخیره های طبیعی و ثروت های نادر طبیعت دیار مساعدت نمایند. با نظرداشت مهمیت مسئله های اکولوژی و وابسته به آن جهت رشد ساحه مستحکم نمودن پایه های ماده تکنیکی مؤسسه های اکولوژی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان تدبیرها عملی می‌گردند. مثلا در ولایت سوخت تنها در دوران صاحب استقلالی قریب در همه شهر و ناحیه‌های ولایت بناهای نوی حفظ محیط زیست مورد بهره برداری قرار داده شدند. мавзӯи дигар тибқи қарори ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба пешгирии хуруҷи мавҷи навбатии бемории сироятии COVID-19 тибқи нақша эмгузаронӣ ҷараён дорад. имрӯз тадбири зикршуда аз тарафи мутахассисон дар масҷидҳо низ доир карда шуд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. маъракаи ваксинатсия бар зидди бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 миёни шаҳрвандони ҷумҳурӣ идома дорад. дар масҷиди марказии ноҳияи синои шаҳри душанбе ҳам тадбири мазкур бо истифода аз ваксинаи AstraZeneca ба роҳ монда шуд. таваҷҷӯҳи намозгузорон бобати гирифтани ваксина хуб ба назар мерасид, зеро ҳар нафар аллакай хуб медонад ки илми муосир исбот намудааст маҳз бо роҳи ваксинагузаронӣ раванди эпидемиологии сирояти нави коронавирусро ҷилавгирӣ кардан мумкин аст. ин роҳи боэътимод ва ягонаи осон дар пешгирии паҳншавии сироят миёни аҳолӣ мебошад. айни ҳол мо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гурӯҳҳои гузарондани ваксинаро ташкил кардаем ки мақсади асосии мо бартараф кардани сатҳи сироятёбӣ дар шаҳри душанбе мебошад. айни ҳол таваҷҷӯҳи мардум барои гузарондани ваксинаи COVID-19 бениҳоят бисёр шудааст. алалхусус дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бениҳоят худмуроҷиат аз тарафи шаҳрвандон барои гузарондани ваксина зиёд шудааст. тадбирҳои тарғиботӣ миёни аҳолиро ходимони дин ҳам ҷоннок кардаанд ва талош мекунанд ҳарчи бештар сокинон ба эмгузаронӣ фаро гирифта шаванд. натиҷа ҳамин буд ки дар як муддати кӯтоҳ наздик ба 100 нафар намозгузорон дар ин масҷид эм карда шуданд. тамоми табибои олам ба як муваффақа расиданд ки ягона роҳи пешгирӣ аз ин беморӣ эмгузаронӣ кардан аст, яъне ваксина гирифтан аст. мо ҳам дар намозҳои панҷвақта ва дар намозҳои ҷумъа бисёри вақт мардумро тавсия медиҳем, мардумро таъкид менамоем ки ҳатман аз ин маъракаҳое ки барои мо тамоми табибо тавсия медиҳанд аз инҳо гузаранд. зимнан имрӯзҳо дар тамоми ҷумҳурӣ маъракаи ваксинатсия бар зидди бемории COVID-19 идома дошта шаҳрвандон метавонанд ба муассисаҳои тандурустии маҳалли зисташон муроҷиат намуда ваксина гиранд. мутахассисон бошанд аз тамоми сокинони мамлакат даъват ба амал меоранд ки дар маъракаи ваксинатсия иштироки фаъол дошта бошанд. гирифтани ваксина роҳи асосии пешгирии бемории коронавирус дар тамоми ҷаҳон интихоб шудааст. мутахассисони соҳаи тиб низ яке аз роҳҳои мубтало нашудан ба бемории COVID-19-ро дар гирифтани ваксина маънӣ дод мекунанд. созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ мегӯяд ки пандемияи COVID-19 танҳо дар он сурат бартараф карда мешавад ки ҳадди аққал 70% аҳолии кураи замин эм карда шаванд. бо назардошти ҳамин ҳолат дар кишвари мо низ маъракаи ваксинатсияи аҳолӣ тибқи нақша ба роҳ монда шудааст. хабарнигорони мо ҳам мавзӯъро идома медиҳанд. пас аз адои намоз шаҳрвандони маҳаллаи ҳосилоти ноҳияи фирдавсии пойтахт ҳамин гуна барои гузарондани ваксина бар зидди бемории COVID-19 ҷамъ омаданд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои хоҳишмандон дар ин рӯз дар назди масҷидҳои ҷоме нуқтаҳои сайёр ташкил кард то онҳое ки хоҳиши ваксинагузаронӣ доранд аз ин имконот истифода баранд. маъракаи ваксинакунии шаҳрвандон ва ҳифзи солимии онҳо бо дастур ва зери назорати роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кишвар бо маром идома дорад ва ин тадбир ба таври ройгон анҷом дода мешавад. имрӯз дар ин маърака теъдоди зиёди аҳолӣ дар маҳаллаи мазкур иштирок карда бар зидди бемории сироятӣ ваксина гирифтанд ва ба ҳамин шакл барои ҳифзи солимии худу наздикон саҳмгузорӣ карданд. зеро мусаллам аст ки гирифтани ваксина ягона роҳи эмин будан аз COVID-19 буда ин раванд метавонад сурати паҳншавии бемории мазкурро марҳила ба марҳила коҳиш диҳад. бо истифода аз ин имконот қисмате аз шаҳрвандон марҳилаи аввали ваксинаро гирифтанд ва қисмати дигарашон аллакай марҳилаи дуюми онро сомон доданд. табибони нуқтаи сайёр аз муҳимияти эмгузаронӣ ҳарф зада ба шаҳрвандоне ки ваксина гирифтанд ҳуҷҷати тасдиқкунандаи
онро супориданд. ҳамчунин масъулин иброз доштанд ки дар дигар рӯзҳо низ дар марказҳои саломатӣ нуқтаҳои алоҳидаи ваксинагузаронӣ ташкил гардидааст ва дар дил ховахт шаҳрвандон метавонанд ки ба чунин нуқтаҳо омада ба таври ройгон ваксинаи зидди бемории COVID-19-ро гиранд. ҳамасола санаи 3 июл дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун иди касбии кормандони хадамоти оташнишонӣ, нафароне ки кафили бехатарии зиндагӣ ва наҷотдиҳандаи ҳаёти одамонанд, таҷлил мешавад. Бахшида ба ин сана имрӯз дар сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст. дар чорабинии мазкур роҳбарияти хадамот ҳайати шахсиро ба муносибати санаи тасисёбии ин сохтори муҳим табрику таҳният гуфта, фаъолияти ниҳоди мазкурро дар ҷумҳурӣ самарабахш унвон карданд. зикр гардид ки дар тӯли 93 сол кормандони ин сохтор роҳи душвору пурхатарро тай намуда, ҳазорҳо корнамоию қаҳрамонӣ нишон доданд. қайд карда шуд ки дар давоми 30 соли соҳиби истиқлолии кишвар базаи моддиву техникии ниҳоди мазкур бо аёниятҳои зарурӣ муҷаҳҳаз гардида имрӯз ба як нерӯи тавоно мубаддал гардидааст. бо ташаббуси роҳбарияти давлату ҳукумати Тоҷикистон ва ҷудо гардидани маблағҳои зарурӣ аз буҷети давлатӣ ҳамасола техникаву таҷҳизоти муосир барои кормандон харидорӣ карда мешавад, ки он кори хадамотро осон намуда, имкони пешгирию хомӯш намудани алангаи оташро дар муҳлати хеле кӯтоҳ ва саривақт таъмин мекунад. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар давраи 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ якчанд бинову иншоотҳои хадамот сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. ғайр аз ин дар тӯли 30 соли истиқлолият бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ ва сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ якчанд техникуи таҷҳизотҳои нави замонавӣ ва сарраёсат ворид карда шуд, ки баҳри пешгирӣ намудани ҳодисаҳои сарзадани сӯхтор, наҷот додани молу мулк ва ҳаёти шаҳрвандон равона карда мешавад. яке аз бахшҳои муҳими мақомоти корҳои дохилии хадамоти давлатии оташнишонӣ мебошад, ки таърихи бою қадим дорад ва таъсисёбии онро ҳамасола бо дастоварду натиҷаҳои баланди хизматӣ таҷлил менамоянд. ҳамчунин қайд гардид, ки дар солҳои истиқлолияти давлатӣ бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушду пешрафти бесобиқаи сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилӣ шароит ва имконияти созгор фароҳам оварда шуда, ҳам ҳайати шахсӣ, ҳам заминаҳои техникии ниҳоди мазкур пурқувват гардид ва барои фаъолияти кормандон, таъмини вазъи техникӣ ва муҷаҳҳаз гардидани хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо таҷҳизоту дастгоҳҳои оташхомӯшкунӣ тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда шуд. ҳамчунин бо натиҷагирӣ аз дастовару муваффақиятҳо дар фарҷоми чорабинӣ масъулин як қатор кормандони фаъоли ниҳоди мазкурро бо нишон, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карданд. дар нимаи аввали соли равон мақомоти андози ҷумҳурӣ ба бюҷети давлат наздик ба 6 миллиарду 546 миллион сомонӣ ворид кардааст, ки ин 101.4% нақшаро ташкил медиҳад. ин иттилоъро раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Нусратулло Давлатзода зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон расонид. ба қавли номбурда новобаста ба мушкилиҳои зиёди давраи пандемия, нақшаи ҷамъоварии аксар намуди андозҳо иҷро шудааст. омилҳои мусоидаткунанда ба ин ҳолатро роҳбари кумита ба зиёд гардидани сарчашмаҳои нави андозбандӣ рабт дод. аз ҷумла ба иттилои ӯ дар 6 моҳаи аввали соли равон шумораи субъектҳои хоҷагидор 4,1 адад афзуд ва бо ҳамин шумораи андозсупорандагон ба 339,4 баробар шуд. ин ҳам дар ҳолест, ки бо пешниҳоди пешвои миллат аз оғози соли равон ҷиҳати тақвият додани базаи молиявии соҳаи кишоварзӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ аз пардохти андози ягона озод карда шуданд ва маблағи умумии он қариб 130 миллион сомониро ташкил медиҳад. ба таври электронӣ ба роҳ мондани хизматрасонии соҳа, мубориза бо иқтисодиёти пинҳонӣ, андозбандии ширкатҳои хориҷӣ ва ҷалби мутахассисони ҷавону болаёқат ба кори соҳа аз дигар масъалаҳое буд, ки рӯзноманигорон ба он дахл карданд ва ба суолҳои худ аз масъулони соҳа посух гирифтанд.
дар нимсолаи якуми соли 2021 ба дастгоҳи марказии агентии хизмати давлатӣ 3162 мавод аз ҷумла аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 229 адад. Вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ташкилотҳо 2664 мавод ва 269 муроҷиати хаттии шаҳрвандон ворид ва дар доираи муҳлатҳои муқаррар гардида баррасӣ гардиданд. ин нуқтаро имрӯз зимни нишасти матбуотӣ директори агентии хизмати давлатӣ зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти агентӣ дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ба хабарнигорон баён намуд. тазаккур дода шуд ки дар ин давра ба сохторҳои маҳаллии агентии хизмати давлатӣ 1064 мавод ворид, аз онҳо 570 мавод содир гардидааст. ба иттилои масъулин мувофиқи таҳлилҳои оморӣ ки аз ҷониби агентии хизмати давлатӣ аз натиҷаи ҳар 3 моҳа дархост, коркард, ҷамъбаст ва чораҷӯӣ карда мешавад, то 1 июли соли 2021 шумораи хизматчиёни давлатии шаҳрвандӣ 19176 нафар, теъдоди занҳо 4486 нафар, теъдоди ҷавонони то 35 сола 9199 нафар, синни миёнаи хизматчии давлатӣ 37 солро ташкил медиҳад. имрӯз дар вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки сармуҳаррирон ва намояндагони воситаҳои ахбори оммаи шаҳри Душанбе семинар машварат доир гардид. дар семинар машварат масъалаҳои мубрами матбуоти даврӣ ва дигар воситаҳои ахбори омма аз ҷумла пешниҳоди нусхаи ҳатмии матбуоти даврӣ ба муассисаҳои давлатие ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, иҷрои қонунҳои соҳавӣ ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, таблиғи арзишҳои истиқлоли давлатӣ, ҳифзи манфиатҳои давлатию миллӣ дар расонаҳо, муқовимат бо таҷоҳуми иттилоотӣ ва фарҳанги бегона дар асри ҷаҳонишавӣ ва ғайра мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбатии барнома. ҷаҳони муосир такя ба иттилоъ дорад ва дар ҳамин пасманзар нақши матбуот дар ҳаёти ҳаррӯзаи ҷомеа мавқеи муҳимро пайдо кардааст. навиштаву офаридаи ҳар журналист ва интишороти рӯзномаву маҷалла қодир аст ба идеология, андешаву афкори шаҳрвандони дилхоҳ кишвар таъсиргузорӣ намояд, то ҳадде ки коршиносон аз бархурдҳои иттилоотӣ ҳарф мезананд ва ҳифзи фазои иттилоотиро дар ҳоли ҳозир барои ҳар давлату миллат муҳим арзёбӣ менамоянд. мо ҳам чун ҷузъи ҷудонашавандаи ҳамин ҷомеа ва чун давлати демократӣ матбуоти худро дорем ва дар ин фазо рӯзномаву маҷаллаҳои гуногун интишорро ба дасти хонанда мерасад. мушкилоту масъалаҳо барои ҷоноксозии фаъолияти матбуоти даврӣ хеле зиёд асту ҳаллу фасли дастаҷамонаро тақозо дорад. аз ин хотир бори нахуст вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагии онҳоеро ки сари рӯзномаву маҷаллаҳо кор мекунанду матолиб чоп месозанд ва ҳамагии онҳоеро ки дар саргаҳи интишори рӯзномаҳо қарор доранд сари як миз ҷамъ овард ва аз муваффақияту мушкилоту нақшаҳои баъдӣ ҳарф заданд. барои нахустин бор аст ки вазорати фарҳанги Тоҷикистон сардабирон ва журналистони тамоми газетаҳо, матбуоти хусусиву давлатиро сари ҳам меорад, сари як миз гирд онҳоро ҷамъ кардааст. мардум бояд бидонад ки матбуот хусусиву давлатӣ намешавад. мо ҳам дар паҳлӯи ҳамин давлат ҳастем ва ҳамеша талош мекунем ки дар ҷангҳои иттилоотӣ дар раддаи аввал буда бошем. дар ин тадбир роҳбарияти иттифоқи журналистони мамлакат, академияи воситаҳои ахбори омма, сармуҳаррирону рӯзноманигорони рӯзномаву маҷаллаҳо иштирок ва суханронӣ намуданд. таваҷҷӯҳи хоса ба масъалаи матолибе ки дар рӯзномаву интишор мешавад зоҳир гардид ва пешниҳодам шуд ки ҳангоми таҳия ва чоп дар бархе аз рӯзномаву маҷаллаҳо таваҷҷӯҳи хоса бояд ба мавод, аҳамияту моҳияти он зоҳир карда шавад, зеро рақобати феълӣ фаъолияти ҳирфавиву матолиби баландмазмунро тақозо дорад. вақти он расидааст ки рӯзноманигор барои ҳар як сухани худаш масъулият ҳис кунад. ҳастанд рӯзномаҳое ки масалан аз ҳамин гӯем шавқу завқи мардум истифода бурда, сӯистифода намуда баъзан матлабҳое чоп мекунанд ки ба менталитети миллат, ба ҳувияти ҳамин мардум мувофиқ нест. таъкид гардид ки барои аз қайд гузаштан дар вазорат ва тамдид кардани молати фаъолият бояд роҳбарияти матбуоти чопӣ масъулиятшинос бошанд ва сари вақт муқаррароти мазкурро ба самон расонанд. аз забони чопи матолиби таълиф гардида масъулини раёсати табу нашри вазорати фарҳанг ҳарф заданд. иҷрои муқаррароти қонунгузории соҳавии ҷумҳурии Тоҷикистон асоси фаъолияти ҳар як рӯзномаву маҷалла арзёбӣ гардид. рақобатпазир будан дар шароити муборизаҳои шадиди иттилоотӣ тақозои онро мекунад ки имрӯз нашрия, радио, телевизион ва дилхоҳ воситаи ахбори омма бояд тавонад
аудиторияи худро бо маводи ҷолиб ба худ ҷалб намояд ва дар саргаҳи муборизаҳои иттилоотӣ будан ҳимоя намудан аз манфиатҳои миллӣ тақозои онро мекунад ки журналист имрӯз бояд дар баробари дониши кофии соҳавӣ ҳамчунин бо забонҳои гуногун маводи худро омодаву пешкаши муштариён карда тавонад. Аз ин хотир иттифоқи журналистони Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон як теъдод пешниҳодоти худро дар ин машварат пешниҳод намуд. муҳимтарин нуқта ин ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва муаррифии дастовардҳои Тоҷикистони соҳиби истиқлол арзёбӣ карда шуд ва ин масъала бояд дар тамоми матолибе ки ба дасти хонанда мерасад дар мадди аввал бошад, таъкид дошт муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон. роҷеъ ба ҳамагии масъалаҳо ҳамчунин сармуаррирону муассисони рӯзномаву маҷаллаҳо изҳори андеша карда тадбири имрӯзаро майдони муҳиму асосӣ барои равнақ додани фаъолияти матбуоти давриву роҳандозии ҳамкорӣ бо ниёди танзимкунандаи фаъолияти соҳа маънидод карданд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти Навид Манзури шумо. барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома доранд. Дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.